нархшам созай, солшам созай. Мерседес Бенз Е-класс солиш 2002, нархш 80000 сомонӣ. Автоматикай, ҳаматарафа суръатош ҳастай. Бубинед рақамҳо барои занг задан 918 69 12 00 занг занед. ва мегзарем ба як мерседеси дигар, солаш 1993, нархаш 30000 сомонӣ. рақамҳо барои занг задан 927 99 33 33 занг занед. ва инчунин як мерседес дигар аст ки бисёр бародарон мерседес хоҳиш кардан. ҳамаи намуди мошино ҳастай бародаро. барои ҳамин баъд сабр бишинед, тамошо кунед. байниш да то охирша мошинои хуб ҳастай. Мерседес Бенз С-класс солиш 2000, нархиш 36000 сомонӣ. автоматикай, бензинай фақат. рақамҳо барои занг задан 939 10 10 71 занг занед. ва инчунин мегзарем ба Opel Antara ки бисёри бародаро ҳамин мошинро хостанд, фаҳманд нарх набошад. бубинем бародаро, нархаш 65000 сомонияй, солиш 2008, механикай, ҳама тарафа хубай бародаро. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. бубинед расмо, ҳама намуд расмош ҳаст. рақамҳо барои занг задан 927 58 88 85 дар тамос бошед. мегзарем ба як Opel ки бисёри шумо хостагин. аи мошин чандта мондагин бародаро, тамошо кунед. Opel Astra H, яъне ҳамегин шумо намедонам бародаро. Opel Astra H солиш 2008, нархш 47000 сомонияй. این ماشین برادرو ببینن همه طرفه، برای که سالش 2008 ماشینای نوای گاز، بنزین، اتوماتیک همه نمود خوی دویای ماشین برادرو کدامی که گرفتنیه. رقم ها برای زنگ زدن 928 44 0009 زنگ زنید. و این چونین مگذاریم یک اوپل که گفتیم، باز یک اوپل دیگه، اوپل استرا ایچ، سالش 2004، نرخش 38000 سومونیه. برادرو ببینیم ماشین چند نمود رسموش هسته. رقم ها برای زنگ زدن 977 69 77 در تماس باشید. و میگذاریم با اوپل هچبک، نرخش 28000 سومونی. ببینید همه تو موتورش از صورتش هست دوستان. رقم ها برای زنگ زدن 985 83 74 45 زنگ زنید. میگذاریم با قسمی این طرفش از یک ماشینای اوپل هچبک میشه دوستان. برای همین است اوپل هچبک، سالش 1996، نرخش 25000 سومونی. 8 ماه تنیروفکا کردگی، دکمنتش همه طرفه سوزه برادرو. رقم ها برای زنگ زدن 915 26 64 74. و میگذاریم با اوپل هچبک که این ماشین بسیار تازه میتوقعتون میبینید دوستان عزیز. اوپل هچبک، سالش 1997، نرخش 33000 سومونی. ماشین ببینید همه طرفه رسمش از بر از درون همه طرفه هست دوستان. رقم ها برای زنگ زدن 907 77 41 74 زنگ زنید.
ва инчунин як опели дигар хетчбек солиш 1997 кадоме ки ранги кабуд мехоҳад, нархаш 22 000 сомон ай дӯстон. механикаи бензин газ ҳама тарафа 100% бародаро срочна фурӯшии мошин. рақамҳо барои занг задан 939 91 46 06 занг занед. ва Opel Hatchback 1997 нархаш 30 000 сомонӣ. автоматикаи бензин газ мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. бубинед ҳама тарафа дар ҳақиқат мошин тоза метовад. рақамҳо барои занг задан 929 37 50 50 занг занед. ва инчунин бародаро хостанд ки нархи Volkswagen Golf бинед. Volkswagen Golf солиш 2010 нархаш 85 000 сомонӣ. кадоме ки хариданӣ аст нависед дар комментария, рақамоша иншоалло ки роитон мекунам. ва инчунин Toyota Camry солиш 2007 нархаш 80 000 сомонӣ. автоматикаи тоқа бензин қатъия бародаро. рақамҳо барои занг задан 501 19 33 12 занг занед. давом медиҳем дӯстони азиз. Toyota Corolla солиш 2005 нархиш 45 000 сомонӣ. автоматикаи бензин газ дорад. ҳама тарафа бинед суратош ҳаста. рақамҳо барои занг задан 985 20 38 30 занг занед. ва дар давомаш ҳам як Toyota Corolla дигар аста ки нархаш ба ин нархи дигари бисёр ҳам фарқ дорад. барои ҳамин намедонам шояд ки тоза аст ин мошин. Toyota Corolla солиш 2005 нархаш 60 000 сомонӣ. автоматикаи фақат бензин дорад. рақамҳо барои занг задан 900 03 17 33 занг занед. Toyota Mark D солиш 1997 нархаш 29 000 сомонӣ. рақамҳо барои занг задан 928 19 25 63. Toyota Mark D 1997 18 000 сомонӣ мегаиша. автоматикаи бензин газ ҳама тарафа мошин тоза метовад. рақамҳо барои занг задан 928 56 77 71. Toyota RAV4 солиш 2007 нархаш 122 000 сомонӣ. автоматикаи бензин. рақамҳо барои занг задан 927 70 63 27. бародарое ки бисёр камаз хостанд, мо танҳо як камазро дидем. нархи камаз 80 000 сомонӣ ай дӯстони азиз. рақамҳо барои занг задан 906 11 59 02 занг занед, суҳбат кунед. ва мегзарем ба трактор MTZ 95D. нархаш 140 000 сомонӣ ки ира бисёр шумо хостен ки дар бораи ин трактор нархша пурсен. мо дида баромадем. рақамҳоро мегум дӯстон, кадоме ки занг задан мехоҳад 918 28 80 88 занг занед. Chevrolet Lacetti солиш 2006 нархаш 30 000 сомонӣ.
газ, бензин ҳама тарафа мошин тоза метавад. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. нархаш бошад 30,000 сомонӣ гуфтем. рақамҳо барои занг задан 919 06 63 33. Opel Astra H 2005 40,000 сомонӣ. иш мошини караван дӯстон. худтон мебинед дар расмҳо бисёр аз дарун аз бар ҳама тарафа расмош аст. бубинед рақамҳо барои занг задан 918 37 27 37. ва мегзарем ба Opel Astra G солиш 1999. нархаш 34,000 сомонӣ. газ, бензин, автоматика. ҳама тарафа мошин хуб метавад ва барои занг задан 929 39 39 03. ва як Opel дигар аст ки бисёр ҳам арзон аст. Opel Astra G солиш 1999. нархаш бошад 28,000 сомонӣ. механика, бензин, газ, ҳама тарафа мошин дар ҳолати хубай. бубинед ва кадоме ки харидор бошад. рақамҳо барои занг задан 918 79 71 37 ва Opel Astra G солиш 1998. нархаш бошад 29000 сомонӣ. механика, танҳо бензин дорад. рақамҳо барои занг задан 926 10 77 37. дар тамос бошед. хуш бинандагони азиз, ин буд як навори дигар ба поён расид. агар шумо ҳам инчунин мошинҳоро агар нархҳояшро фаҳмидан хоҳед, пас дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳоятонро нависед кадом мошинҳоро бинем. мо инчунин навор гирифта пешкаш шумо мегардонем. аз шумо як хоҳиш дорам ки дар видео лайк монед ва наздикони худро ҳам гап занед дар ҳамин видео лайк монанд. инчунин видеоро пан кунед, яъне поделиться кунед дар WhatsApp, Imo, Одноклассники ва ВКонтакте. пан кунед, поделиться кунед ки дигар бародарону хоҳарони мо тамошо кунад ва мо ҳам наворҳои боз ҳам хубтарро барои шумо пешкаш кунем. худатонро эҳтиёт кунед, худатонро нағз нигоҳ кунед. боқӣ дар паноҳи худованд бошед.